Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Саломи худро ба кулли мардум ва кулли мардуме, ки моро тамошо дорам, мерасонем. Боварӣ комил дорам, ки ҳамат хубен, тенҷен, саломатен. Имрӯз боз як сюрпризҳое дорам, ки имрӯз бо хабарҳои хуш ҳастай, хабарҳое ки ҳастанд, ки боз зиқтунам мекунад, бо хабарҳое ҳастай, хурсанда мешен. Ҳатман ҳам лайкҳои бепултон аввал меҷиқем. Бародаро, хубиш ҳамия, ки мо як бародари гумгашта доштем, гум шудагӣ буд. Алҳамдулилло, ба хоси Худованд бо пайдо шид. Алҳамдулилло, бо хоси Парвардигор. Хай, мерем, аввал шинос менем, ки и гумгаштаи мо кӣ буд. Сюрприз ё ку. Салом алейкум. Ҳамин бародар ҳаматон мешиносен. Ҳамин одам қариб 2 моҳ шуда буд. Алҳамдулилло, ина омада, бо мега, ки хизмат менам ба бародарои муҳоҷир, ба бародаре ки мо одам мақсад чи ҳаста. Ҳа, Мустафоҷон, хизмат иншоалло мекунам. Раҳматуллоҳи баракату. Иншаалло, ки дарсҳои кӯтоҳмуддат сар шудагӣ буд, дарсҳоро нима кардем бо муваффақият. Иншаалло, дар хизмати халқ. Иншоалло. Ҳа, ба як чизи дигарш, бисёр бисёр ака, намедонам, ака, барои чӣ боша, ака, ҳатман гуфтан дар кор, не? Ана мегӯем, ака, гуфтан дар кор, дигар шарм нест, барое ки мо имрӯз ҳамин моҳ як моҳ шуд, ма дар ин Москваем, бародаро. Арендамон беҳад се баробар баланд шудагиай. Мо наметонем дигар, наметонем дигар. Мо 2000 да шуморо қабул карда, ҳамирӯз мо мақсад масъаларо дидем, баромадем, 3000 покрывать мекарда. Бародаро, хабари мо, ки ҳеҷ костоправи мо 1 январ 24-ум, 2024, 2024, 1 январ 3000 шудага костоправ. Бародаро, моро дуруст бифаҳмен. Агар мо агар 3000 накунем, мо дар ин Москва кор карда наметонем, барое ки мо ҳамо арендамонро ҷамъ карда наметонем. Ана 3000 шудага. Ҳатман ин навора паҳн кунед, ки бо дигарҳо фаҳманд. Баъд нагӯен, ки эълон накардем, ки костоправи шумо 3000 шуда ё мақсад суда туда гапҳои лишний нашавад. Бародаро, иҷа шумо мебиён, мо на як костоправ, мо мануал терапия мегӯем, ки мо ҳуй мекунем, кушода мекунем. Ира мо ишам дар дурун шай, ҳар душ 3000 мешавад. Кушоидан, миён пиён кашидану самолётак памолётак ҳамаш дар ҳамн дурун шай, общий 3000-е. Бародаро, ира моро дуруст бифаҳмед. 1 январ муҳтарам Мустафо кора сар мекунад, 3000 мешавад. Ман, алҳамдулиллоҳ, мумкин ба панҷум, 10-уму 15-уми январа Тоҷикистон мерам, иншоалло, ба ҳам кор борои худам қатъиям. Ана, худо хоҳа, хай, як моҳ пас ё ки ями мобайнуда ман ҳатман мебиём, бо мебиём дар Москва, ман кора пеш бурдан мегирам. Набудани мада ана бародар Мустафо кора пеш мебара. Шумо чӣ кор кунед? Дуогӯ бошед, дар ҳаққи бародари Мустафо дуо кунед. Худованд аввал тавфиқи имонаш бута, Худованд Парвардигор беморое ки пеш меояд, Худованд шифои комилашон бута. Барои он, бародаро, ҳеҷ вақт мақсад мо фикрҳои бада накунем, ҳатман мо дастгирӣ кунем. Дастгирӣ карда накунад, ки мо мақсад ҳами як кормона бинем. Агар шумо дастгири шумо набоша, мақсад дастгири шумо набоша, пешравии мо намешавад. Дастгири шумо пешравии мо. Барои ҳамин, бародаро, ин хабари ҳамин буд, ки мо мақсад хабаре ки лозима буд, ки мо бояд хабар мақсад ҳамин хабара мо ба эълона ба бародаро бирасонем, ки костоправ доктор Бахтиёр дар Москва, пеш бозори Садбода, 3000 шудага костоправ аз рӯзи 1 январ 2024. Хайр, бародаро, боварӣ дорам, ки маро дуруст фаҳмидем. Боварӣ дорам, ки ҳаматон хубен, тенҷем. Боварӣ дорам, ки маро дастгирӣ мекунем. Худованд нигаҳбон бошад. Боқӣ дар паноҳи Худо то навори оянда.